Пульти Динакорд версия сеям усилитель 10 канала. Най пачка ҳамаш. Нархошон қимат нест бабо. Нархома нархо дастрасай. Мо ра имсол дига ҷо 6-7-8 намегим. 5000 сомонай бо калтага муомила бо дора бародаро. Мо ина бародаро бета 58 оригинал. Нархш 1500 сомонай бо калтага муомила дора бо. Нарш бародаро 160 сомониай любой шар ноя доставка дорем. Чанд дона ки дар котонай ҳастай. аз тақдимоти Маҷиди Кулобӣ. Салом алейкум бародаро. Видео ба он нафари дахл дора ки мисол аппаратчикам сарояндан ба ҳам бо дахл дора бародаро. Бои мена омад раси пултои Динакорд версия сеям усилитель 10 канала. Озята обзор метон нишонтон метон ҳамаина масалан пултай касида дар курай баъд ин нафаро ки укара нараси чон бор узри бисёр мехоҳем ин оз налишти омаги растаге метонен номери давлаи экрандагида занг занед ватсапам дора. Хоб пулти Динакорд версия сеям усилитель 10 канала. 10 канала. Нав пачка, но рабочи нестан. Ҳамаш нави пачкай. Касидаги даркурай нархои дастрасан. Мана 10 канала. Нави пачка ҳамаш. Нархошон қимат нест бабо. Нархома нархои дастрасай. Мо ра имсол дига ҷо 6-7-8 намегим. 5000 сомонай бо калтага муомила бо дора бародаро. Гуфта намуна тамоми шаҳри нояҳо доставкам дорем. Ҳамисо бо микрофоном ҳасташ бо нишон метем микрофоно Тинако RCF MK4 745 MK4 ай ушам ҳаст налишта метонед оригиналош метонед муроҷиат кунед нархои дастрас кардед тамоми чизе ки шумо дар корай муроҷиат кунед ҳама чиз ҳастад. Боз дар давоми видео бо мемонатон тамошо кунед занг занед. Гуфтано адресои мо шаҳри Душанбе светофори 46 микрорайон. Бародаро хоҳиш мекунем мо пешаки мегӯем мо магазин надорем ки ради интерес бин тамошо кунем. Бои мо фақат дар склада. Я мисол ҳамин чизои сароянага ай мо склада. Касе чизи дар корай дар давоми видео мемонам тамошо кунед чӣ мо дорем чӣ надорем ҳамаш маълума. Мисол микрофони дистансиони бета 58 оригинал омадаги расидаги метавонед муроҷиати мода ба нархои дастрас. Субет обзор метавонем нишони ҳуҷҷатош ҳама нави пачка явон обзор метавонем шумо нишон метавонем. Хоб ина бародаро нигоҳ кунед ина ҳастай. Ина бародаро бета 58 оригинал як комплект як дона микрофон мешавад. Ята база дора мисол антенаш мисол микрометелаш чиқоли аст. Нархш 1500 сомонай бо камтарга муомила дора бо. Ногуфтано тамом шаҳри ноё доставка дорем. Адресои мо шаҳри Душанбе светофори 46 микрорайон. Номери дар рӯи экран мебинем. Ҳам ватсап дора ҳам номери дастия. Мода муроҷиат кунед. Тамоми чиз ҳаст на пултои Динакорд версия 3 усилитель ҳаст. Ҳама ба нархои дастрас. Кабелои микрофон бо микрофонои кабелдор, стойкаҳои микрофон, стойкаҳои калонкаҳо, тамоми чиз мода ҳаст. Метавонед занг бизанед, муроҷиат кунед. мо шумода доставка мекунем. Стойкаҳо ҳаст, стойкаҳои микрофон. Масалан барои микрофонро монда барои сарояндаро омадаги налишти растагӣ ба нархои дастрас барои стойкаҳои оҳанин пластмассӣ нестай сифати беҳтариншай. Хода обзор мекунем нишонтон метавонем нархои дастрас светиш сиёҳай полни оҳанин 1 дона дар котнай 10 дона дар котнай 100 дона дар котнай оди налиштида омадаги расидаги сифатои хуба 2 метр баланд мешавад. Ҳамаш полни оҳанин держак дора дар комплектш. Нарш бародаро 160 сомониай любой шаҳр ноя доставка дорем. Чанд дона ки дар котонай ҳастай. Хоб ногуфтано шумо метавонед ки ҳамин сифати ҳамира аяму ҷотон бифаҳмед. Ноёмада ки ҳамин сифати хуб шад ё сифати безе бош. Як донаи ҳамин вазни холиш аз 3 кило то 3.5 килоро меяд. Шумо метавонед бифаҳмед ки ҳамин чӣ хел сифат дорад. ҳам стойкаи кӯҳнаҳое ки хитон дорен якеш набояд тӯзун монед вазнашро бинен аз ҳисоби вазн металли ҳамира шумо мефаҳмед ки металли ҳамин ғавсай ё борика ё танака мисол мефаҳмедш не ки стойкаи хубанд бақувватанд.
адресуи мо шаҳри Душанбе, светофори 46 микрорайон. Номере ки дар рӯи экран мебинед, ҳам номери дастӣ, ҳам ватсапам дорад. Моҳофиз Сарваранд Хонобод бошед.